Салом алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Тӯи мо давом дорад. Мо худо шуда омадим аз тарафи писар. ҳозир тарафи духтар тӯй дода истоданд. Мо дар назди тӯйхона моя встречат кардосиянд. ба шумо тамошои хуш. тамошобинон чӣ хеле ки дидед, мо аввал тарафи қудо занҳо ҳама омаданд, моя тарафи қудо меҳмондорӣ карданд. ба ҳисоби ки оши занон тамом шуд, хиз вечер сар шуд, домод омада истодааст додари мо. баъде ки домод медарояд ҳозир келин мебиёд, баъд келин салом мешавад, баъде ки хиз вечер тамом мешавад сразу домод талбон сар мешавад. ҳамаш ами хел пушт пушти ҳамдигар дар як тӯйхона мешавад.
عروس تاج مهد مبارک